дастаи барқчӣ як омури хеле бади хешро тавонист ки маҳз дар ҳамин дидор бишканад. ин буд ки то ҳол ба дарвозаи рақибон гол назада буд ва муваффақ ба задани 2 гол гардид ӯ. дӯстони азиз, акнун мо бозам имконият пайдо месозем ки дар ҳолати такрор аз рафти дидори имрӯза голҳоро бозам бубинем ки аввалан Нодирбек Иброҳимов пас аз иштибоҳи Гулмуроди Ҳувайдо ҳисобро боз намуд ва дар ин ҳолат Шоҳрух Қирғизбоев низ аз дасташ коре барнаомад то ин ки баргардонад ин зарбаро. баъдан гули ҷавобӣ дар иҷрои футболбозони Барқчӣ буд ки дар ин ҳолат гули ҷавобӣ ва аввалини дастаи Барқчиро дар мавсими имсола шумораи 8 Саид Мухтор Азимов пас аз чунин бозигузории зебо ки Шервонӣ Мабадшоев бо Абдулмумин Забиров анҷом доданд ба самар расонад ва мутаваҷҷеҳ мешавем ки ин ду футболбоз Шервонӣ ва Абдулмумин чӣ гуна имконият ба миён овардан барои Саид Мухтор. ҳисоб 1-1 гардид дар қисмати аввал ва футболбозони Барқчӣ ба худ бовариро хеле зиёд карданд, аммо дере нагузашта боз ҳам пас аз як партофти тӯлонӣ ва боз ҳам пас аз иштибоҳи Гулмуроди Ҳувайдо Абдурасул Раҳмонов тавонист ки тӯбро вориди тури дарвозаи дастаи Барқчӣ шаҳри Ҳисор намояд. қисмати аввалро бозингарони дастаи меҳмон бо бартарӣ бо ҳисоби 1-2 хотима доданд ва дар 15 дақиқаи танаффус футболбозони дастаи Барқчӣ мазарат дастаи Куктош ва ҳамроҳ бо мухлисонашон хеле шод буданд, вале дере нагузашта дар оғози қисмати дуюм бозам дастаи Барқчӣ муваффақ ба баробар намудани ҳисоб гардид ки муаллифи голи навбатӣ Аҳтамҷон Абдуллоев буд. ӯ пас аз партофти Далер Ёдгоров бо сар тӯбро зада ба дарвозаи Баҳовиддин Холиқов ворид кард. аммо голи сеюми дастаи Куктошро Муҳаммадшарифи Саидхоҷа пас аз оне ки ӯ ба майдон омад таҳти рақами 63 пас аз як партофти хеле ҳам олӣ аз ҷониби Идам Оркан тавонист ки вориди тури дарвозаи Шоҳрух Қирғизбоев намояд. дӯстони азиз, ҳаминҷо гузориши мустақими мо аз варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор ба анҷом мерасад. Иномиддин Аҳмадзод будам бо шумо. Сарбаланду пирӯз бошед. хайр, то гузоришҳои баъдии худро эҳтиёт намоед.